видеонавора сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 150,000 сомонӣ. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор, деҳаи шарора. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, об, свет дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 150,000 сомонӣ. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони сино. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 47 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 330,000 сомонӣ. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри конибодум, сехонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 70 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб рӯи калон садик дар наздикиш аст. нархаш 255,000 сомонӣ. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор, духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 70 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, бозор, садик дар наздикиш аст. нархаш 385,000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кӯлоб, 4хонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 114 квадрат метр. ремонти хонаҳо миёна. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 250,000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, тарафи гипразим, духонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 57 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб рӯи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 235,000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар,
қурғунтепа духунага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 50 квадрат метр ремонти хунаҳо замонавӣ, евроремонт, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хуна дар наздики мактаб, бозор дар наздикиш аст. нархаш 200 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хуна дастрас кунед. хунаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 8 сотиқ заминай, хуна дуошонага, 8 дар хуна, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хунаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 260 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хуна дастрас кунед.